Салому алейкум дӯстони азиз, имрӯз дар бораи газоблок суҳбат мекунем. Ҳозир мо қарор дорем дар шаҳри Бухтар, назди текстил аст дӯстони азиз. Дар инҷо ҳозир размери газоблок мо 12 дар кӯбша 12 метр карда метр ва 20-25 размер он ҳастай. Барои шумо як маълумота гап зада медиҳем дӯстони азиз. Агар шумо газоблок хариданӣ бошен, якум очрат самарез қатӣ сахт карда дидан дар кор дӯстони азиз. Хеле ҷода мисол самарез сахт мекуна, мекаша, дига буромада мерава, ягон чиза вай намеқапад. Ҳозир акай Абдулло дар бораи ҳамин пурратар маълумота ба оброни шумо миспорем. Ҳозир ин размери 20 мон як бор самарез сахт карда, як қима кашф карда ёки кашида мебинем ку чӣ хела сифатш ака. Дӯстони азиз, видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Сахт шида? Як бор наздиктар мебарем, тамошо кунед. Ҳозир ҳамин самарези даҳака сахт кардагем. Мекашем, намеброя. Инами як қим сатила кашорш мекунем, меброя, намеброя. Ина мақсад инҷа ягон ҷои фреб нест дӯстони азиз. Вақте ки шумо харидор карда небошедам, бемалол инҷада мебиёен, самарез қатӣ як бор сахт мекунед, мекашен, намеброя, марҳамат бемалол омада харидорӣ кардан гиред. Хоб акай Абдулло, хоб ин нархҳои газоблок мон чанд сомон аст ака? Нархош ака 20-киш 20 сомон. 25-киш 25 сомон, 10-киш 10 сомон, 15-киш 15 сомон. 12-киш 12 сомон. 12 сомон, а? О, 10-киш 10 сомон. Яъне ки мошиншоно овардан шумо бор кардан метем, бор карданаш бепул аст, чӣ хел аст? О, бор мекунем метем, доставка надорем. Доставка даговарам мошина метем. Яъне ки шумо мошин дорен, куҷо дар кораи занг занад мебарад, пули мошина метан, о. Пули мошина метан, о. Фаҳмо. Бор мекунем метемаш. Ина дӯстони азиз, як бор дига наздиктар мебиёрем, тамошо кунед. Ҳозир ҳамина ҳуш мекунем, ранги резба бори меброяд, ғич-ғич карда меброяд. Тамошо кунед. Ина ранги резба бори буромада меравад. Вақте ки шумо харидорӣ мекунед, дӯстони азиз, саросима нашин бисёр ҷода газоблокҳо ҳаст, нархош ҳар хел аст. Барои шумо видео фоидаи тариф кардем ки саросима нашида харидорӣ канед. Любо ҷо рафтен якта самарез қатӣ ҳамун кор масъалаш ҳал мешавад. Мисол як тамхел сахт кардем ку дуромаданаш чӣ хел мешавад? Гиҷаст карда дуромада меравад ёки ҳамхел конаш буромада меравад. Мисол бемаълумат месанҷед, ҳамин мекашеш, меброя ки намеброя. Хулас размери 20 сомон, 20 сомон гуфтем, бор карда метена. Бор карда метена. Мисол тарафи дига райони Вахш мешавад ёки Данғара мешавад, бо дига ноҳияҳо чӣ хел мешавад доставка шака мошино? Мошин ҳастаем, бор мекунем, метем ҳаминар. Суи мошина метан, договор мекунан, метана чанд сом мешавад. Манзилшона гуфта? Бо чӣ хел чанд қадр дур аст? Ҳисоб карда мегиранд. Пули мошина метан, тамом бор мекунем, метемаш мерам. Хоб, фаҳмо. Ина дӯстони азиз, дар инҷо бачаҳо кор кардастанд, сехта рихтастанд. Чанд дона дар кор бошад, марҳамат бемалол омада харидорӣ карда мегирем. Ай 2000 зиёд чӣ бояд чӣ? Муомила дорад, яъне ки ай 2000 дона? Ҳо, зиёдтар гирӣ бо ягон чӣ меша муомила. Фаҳмо. Вақте ки агар ай шумо газоблока харидорӣ кард, клей масъалаш чӣ хел ягон клеям ёфт мешавад? Клеяш ҳаста, ҳо, ҳаста. Чанд сомон вай клеяш? Клея ака 32 сомон қопчаш. 32 сомон, а? Ҳозир ҳамин 25 килога, а? Ин 32 сомон. Сифати чӣ хел бад ака? Хуб аст, соза. Агар ай шумо газоблок харид кард, ира чанд сом қадам метем мешавад? 31-иш метем мисол. 31-иш, а? Хуб, ин истисоли куҷо ака? Истисоли ҳамин ҷо. Қурған, а? Шаҳри Бухтар. Ина дӯстони азиз, агар сифаташ хуб аст. Барои шумо клеям дар кор бошад, клешам ҳаст. Мақсад ки 31 сомони 25 килога. Так, хоб люкс будааст. Бемор омада харидорӣ кардан мегиред. Хоб, бисёр кас савол метан, ҳамин газоблока дар ин об дамонем, ҳамин об шида меравад, намеравад, чӣ ҷо метавонад ака? О, ака я бор бумонаш. Месанҷемаш? Бисанҷиш ака, биё месанҷем. Фарқ надорад кадом размерш боша? Комша мегира, ка любойша бигира. Ҳами як ина 20 боша, 20 я бор месанҷем дӯстони азиз. Тамошо кунед. Иша мегирем, уҷа мегирем. Ай ки ҷош мегирем, биги фарташа бисанҷиш ака. Ина я бор дига ҳамин тавғурада мемонемш ку бисмилла. Ина монаш ака. Монуш бестам хедам. О, бестам хед. Болошам як танка фурат беста. Ошам ака сом. Ина дӯстон инҷа таҳ карда мурдагия. Вақте ки шумо брида монден, чанд рӯз пас барои фурӯш меброяд, вақти қоқ шиданаш? Ҳамин як рӯз пас ҳамин печка меброем мешавад.
уже бурдан гирана печка мебурем, ам як рӯз места бурш мекунам. ака било шумо гуфтен ҳозир ин газоблокмон ай линия сех буромад як рӯза мечинем пагашта буроварда рафта мекунанд вақте ки чиниданаш чӣ хел мешавад чанд рӯз пас мечинанд чанд рӯза не ами як рӯз беста инам як рӯз мебурем як рӯз места барам бичинанд мешавад барои қоқшавиш агар 21-25 рӯза қоқ қиқшуру 25 рӯза мешавад вақте ки баъди 20 рӯз баъд шкатулка ягон кафене клеп кашам баъд мешавад ина дӯстони азиз барои шумо маълумоти пурра додем мақсад ки агар барои шумо бо пурратар ягон нофаҳмонӣ савол дошта бошед марҳамат рақамҳо дар зер навор бемалол занг зада баъд ами клерам мака ҳами агар бисёр бигирад 30 сомон мешавад 30 сомон 25 килогаш ина 30 сомон 30 сомон клей хуба мақсад беҳтарина бисёр кас истифода бурдагия дӯстони азиз ҳамин қоқ люкс кафелни клей мешавад ҳам хелай касоне ки истифода буршад сифаташ чӣ хелай фикротона бемалол дар комментара нависед хоб дӯстони азиз барои шумо боз як маълумота мерасонем вақте ки шумо агар хона сохтен ҳатман система поиз кунед яъне ки ай газоблок хона бардоштен якум этажа дуюм этажам се равно система поиз карда наркун ки баъд мустаҳкам мебурад девортон ягон ҷош бо кафида наметавад ина дӯстони азиз ода чанд қашид истифода чанд қаймо то саҳар амонаш ҳеч намешавад мақсад агар шумо дидане бошед бо чашми худатон бедака бемалол дида баъд харидорӣ кунед ина як бор дига мебардоремаш ина тамом ҳам боло чида монем ина хулас дӯстони азиз ҳамхели нархҳои газоблокмон размераш 10 сомонай размери 12 сомон мешавад ҳамаш 10 сомон 25 сомон агар дастафка дар кор бошад дастафка мошино ҳастай рақамҳо дар зери навор бемалол занг мезанед хуб ана акун дӯстони азиз чандта дар кор бошад бемалол омада харидор карда мегиред манзилимон шаҳри бохтар назди текстил мешавад даруни текстил хулас кадом размер дар кор бошад бемалол омада харидорӣ карда мегиред ира тақрибан як 5 моҳ 6 моҳ пеш видео карда будем карда будем қиматтар буд бо арзонтарш кардем арзонтар шид вақте ки арзонтар шид сифаташ гум нашид не ҳамун чӣ хеле сифатш буд ҳамун хеле сифатш шид дӯстони азиз фикрои шумо чӣ хел аст бемалол дар комментара нависед